салом дӯстдорони футбол, ҳафтаи нав сар шуд ва ин дар пешравии трансферҳо таъсир мерасонад. имрӯз ба пагоҳ эҳтимол меравад ки чанд нафар расман дастаи худро иваз мекунанд. мо аллакай гуфта будем ки ПСЖ дар остонаи сохтани галактикои нав аст. бояд дар ҳамин ҳафта се бозингари худро ки ҳамашон дар хатти ҳимоя бозӣ мекунанд муаррифӣ намояд. аммо сюрпризи асосӣ аз сӯи ин даста ҳанӯз пешниҳод нашудааст. мо ин масъулиятро бар дӯш гирифтанӣ нестем, аммо дар видео омода кардаи худ хабарҳои топ дорем. месси рӯз ба рӯз шубҳа карда истааст ки бо барселона шартномаи худро дароз кунад ё ин ки не. милан бозингари навбатии реалро ба иҷора гирифтанӣ аст, ин дафъам барои 1 сол. барселона аз рӯи месси метавонад бо чанд футболбози худ вориди ҷанг шуда ҳатто кораш ба суд рафта расад. Килиан Мбаппе розӣ шудааст ки бо ПСЖ шартномаи нав имзо кунад, аммо бо як шарт ки ин ба шайхҳои араб хуш наомад. дар ҷоми аврупо ҷанҷоли калон сар зад. ин рабт дорад ба муайян кардани беҳтарин нишонзани мусобиқа. роналдоро ба таври сунъӣ мехоҳанд бомбардири мусобиқа эълон намоянд, дар ҳоле ки Патрик Шик ҳам 5 гол задааст ва танҳо як голи ӯ аз пеналти мебошад. акнун дар бораи ин хабарҳо пурраттар маълумот медиҳем. агар 5 сол пеш ягон кас мегуфт ки ду дастаи рақами яки дунё Реал ва Барселона ба буҳрони сахти молиявӣ рӯбарӯ мешавад, ба ин бовар кардан мушкил буд. воқеан ҳам ин ду даста рӯзҳои хеле сахтро пушти сар мекунад. ин водор кардааст ки онҳо як қатор бозингарони худро фурӯшанд. дар чунин ҳолат клубҳои дигар метавонанд манфиатдор бошанд. масалан, Милан аз фурсат истифода бурда мехоҳад аз ҳардуи ин даста футболбози барои онҳо нодаркорро аренда гирад. аз Барса Каутиньо ва аз Реал Искоро. ба ҷои футболбози турк Хакан Чалханаглу ки ба дастаи дигари ин шаҳр фирор кард, ин ду бозингар ҳадафи асосии Милан мебошад. агар Каутиньо дар ягон ҷои дигар истораи асосии даста бошад, метавонад ба ҳолати аввалаи худ баргардад. бо ин умед Милан бозингари бразилиягиро мехоҳад барои 1 сол аренда гирад. Иско ҳам барои Реал дарди сар аст ва агар пешниҳоди хуб шавад, ӯро раҳо мекунанд. бо клуби шоҳона Милан муносибати хуб ба роҳ мондааст. баъд аз таъин кардани легендаи ин даста Карло Анчелотти ба ҳайси сармураббии Реал риштаҳои дӯстӣ бозам мустаҳкам гардид ва барои гузариши Иско набояд ягон монеа пайдо гардад. аммо варианти ба Севилия ба назди Лопетеги рафтани ӯро экспертҳои футбол тавсия медиҳанд. Иско дар тими мунтахаби Испания дар вақти роҳбарии Лопетеги бозингари асосӣ буд ва ин мутахассис метавонад карьераи ӯро наҷот диҳад. Килиан Мбаппе омодааст дар ПСЖ як муддати дигар боқӣ монад, аммо ба шарти он ки дар шартномаи нав ба Реал гузаштани ӯро қайд кунанд. қаблан хабар нашуд ки футболбози франсуз шартномаи нав имзо намекунад ва аз ин дастаи худро огаҳ намуда ба таътил баромадааст. ПСЖ дар ин ҳолат наздикону хешовандони футболбозро барои розӣ кардани Килиан Мбаппе мехост истифода барад. чхеле ки мебинем онҳо муваффақ шудаанд. аслии асосии ПСЖ ки пулу сарват аст кор дод. Мбаппе барои бастани шартномаи нав розигии худро медиҳад, аммо ба шарти он ки дар оянда имкони ба Реал гузаштанро дошта бошад. ин вариант барои ПСЖ қобили қабул нест. аз рӯи қонуни қоидаҳои футболи Франсия барои клубҳо қайд кардани маблағи тамомпулӣ манъ карда шудааст. бо ин шарт Мбаппе ПСЖро аз Лига 1 хориҷ карданашон мумкин. акнун фақат як роҳ боқӣ мемонад ки ин ҳам риски калон дорад. Килиан Мбаппе ба лафзи мардии ПСЖ бовар карда шартномаи нав мебандад. дастаи Париж ба ин вариант комилан зид аст. дар ин сурат худи бозингар ҳар вақте ки хост ба Реал гузаштанӣ мешавад ва ПСЖ ҳар лаҳза хатари аз даст додани ситораи асосии худро донистан намехоҳад ба оянда назар кунад. дар охири хабар омадааст ки Килиан Мбаппе бо президенти ПСЖ Насир Ал-Халайфи муносибати дӯстона дошта намехоҳад бо ҷангу ҷанҷол тарки даста намояд. аммо дар ин моҷаро маблағ нақши асосиро бозӣ мекунад. Мбаппе метавонад 1 соли дигар тоқат карда ҳамчун агенти озод ба ҳар ҷое ки дилаш хост равад. дар ин ҳолат ӯ маблағ зиёдтар ба даст меорад. ПСЖ ба ҳеҷ ваҷҳ розӣ намешавад ки бозингари гаронарзиши худро муфт аз даст диҳад, аммо дар ҳолати ночорӣ қарор дорад. аллакай 4 рӯз мешавад ки мо дар бораи Месси ягон хабар надорем. оё ӯ ояндаи худро дар Барселона мебинад ва ё нақшаҳои дигар дорад. ҳоло ҳам мегӯянд ки Месси барои бастани шартномаи нав гуфтушунид анҷом медиҳад, аммо акнун дар ӯ шубҳаҳо пайдо шудаанд. аз рози ниҳонии Месси ва Барселона огоҳ шудани маҷаллаи Марка аслан ба боварӣ нест, аммо ба ҳар ҳол метавонем дар ин бора андешаронӣ кунем. гап сар ин ки барои шартномаи нав имзо кардани Месси танҳо ферплеи молӣ мушкилӣ эҷод накардааст. худи Месси чанд талабу дархост дорад ки иҷро кардани он осон нест. бо назардошти мушкилоти молиявии Барселона бозингари аргентинӣ мехоҳад амин гардад ки ҳамаи маблағҳои худро аз рӯи шартномаи пештара ва қарордоди нав метавонад рӯёнад.
оддӣ карда гӯем ба Месси бояд кафолат диҳанд ки дар 10 соли оянда Барселона ҳамаи қарзҳои худро пардохт карда метавонад. Масъалаи асосӣ ҳал кардани мушкилиҳои марбут ба андоз мебошад. Месси донистан мехоҳад ки Барселона қарзҳои худро кай пардохт мекунад. Агар 2 сол пас бошад, ӯ дар куҷо андоз меспорад. Он вақт футболбози аргентинӣ дар Америка кору фаъолият хоҳад кард. ғайр аз ин, Месси шубҳа дорад ки Барселона бо чунин трансферҳои анҷомдодааш метавонад дар мавсимҳои оянда ба Лигаи чемпионҳо мубориза барад. Проекти клуб ӯро қонеъ намекунад. Хулоса, дар бораи шартномаи нав бастани Месси бо Барселона хабарҳои манфӣ зиёдтар мешавад. бозии Чехия ва Дания ба ғайр аз маълум кардани як дастаи дигар дар нимфинал бояд бомбардири мусобиқаро маълум мекард. ҳамлагари Чехия Патрик Шик воқеан ҳам тавонист гол занад ва акнун шумори голҳои ӯ ба 5 расид. Аммо ҳоло ҳам Криштиану Роналдо дар зинаи якуми ҷадвали нишонзанҳо қарор дорад, дар ҳоле ки ҳамлагари тими мунтахаби Португалия 3 голи худро аз пеналти задааст. То ин вақт ба ҳама маълум буд ки дар сурати баробар будани голҳо кадом нафаре ки аз пеналти голи камтар задааст, соҳиби бутсаи тиллоӣ дониста мешуд. ҷоми Аврупо иддао дорад ки акнун ассистам ба ҳисоб гирифта мешавад. ҳарчанд ин чиз ягон вақт ҳини муайян кардани бомбардири беҳтарин нақш бозӣ намекард. ҳоло акнун як бозингар 5 бор аз пеналти гол зада як ассист кунад, бо ҳамин беҳтарин нишонзан мешавад. Роналдо дар бозӣ бо Германия як ассистам анҷом дода буд. Акнун 3 бозингари дигар имкон доранд ки барои бутсаи бо футболбози португалӣ мубориза баранд. Инҳо Раҳим Стерлинг, Харри Кейн аз Англия ва Каспер Долберг Дания дар ҳисоби худ 3 голӣ доранд. Шумо чӣ фикр доред дар ин бора дӯстон? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.